ассалому алайкум дӯстони азиз, хушомадед ба канали Dom TJ. имрӯз 13 сентябри соли 2024 ва пешкаши шумо 9 та хонаҳои фурӯшӣ мегарданд аз шаҳри Душанбе ва дигар минтақаҳо. дар навори имрӯза ҳамон хонаҳои хуб зиёд ҳастанд дӯстони азиз. барои ҳамин ҳатман наворимонро то охира тамошо кунед, то ки ягон хонаи хуб аз даст надиҳед лайк монед ва дар каналмон обуна шавед, то ки аз наворҳои нави мо бохабар бошед. тамошобинони гиромӣ, агар шумо хонаи фурӯшӣ дошта бошед ё ин ки ба шумо реклама дар кор аст, ба рақамҳои барои реклама 97 14 55 15 танҳо дар WhatsApp ё ин ки Telegram муроҷиат кунед. бисёр бад гап намезанем, рафтем хонаҳоро якта ба якта нишон медиҳем. ҳавлии фурӯшӣ дар шаҳри Душанбе, ноҳияи Исмоили Сомонӣ, кӯчаи Сурхоб, хонаи рақами 360 назди бозори Меҳргонда ҷойгир аст. дӯстони азиз, ҳавлӣ иборат аз 3 сотиқ замин, 3 дархона, ҳоҷатхона, ошхона, кладовка ва ҳаммом аст. ориентир бозори Меҳргон, лаби роҳ, ҳамагӣ 600 метр то бозори Меҳргона мебошад. нархаш 450 000 сомонӣ боз савдо мешавад ва ба 3 хонага дар шаҳри Душанбе иваз мешавад. рақамҳои соҳиби хона дар рӯи экран. аз номи канали Dom TJ барои маълумоти бештар занг зада пурсон шавед. дӯстони азиз, боз такрор мекунем, ҳавлӣ дар назди роҳи мошингар ҷойгир аст ва ҳамагӣ 600 метр аз бозори Меҳргон мебошад. 3 сотиқ замин ва 3 дархона, дар наздикиаш ҳам мактабҳо, ҳам боғчаи кӯдакона ва ҳам худи бозори Меҳргону масҷид қарор ҳастанд. марҳамат дӯстони азиз. хонаи фурӯшӣ дар ноҳияи Ёвон, деҳаи Спутник. ҳавлӣ иборат аз 8 сотиқ замин ва 6 дархона мебошад. 2 ҳаммом дорад, якташ дарунӣ, анҷомхона, ҳоҷатхона, 2 оби пастаянка дорад. нархи ҳавлӣ бошад 550 000 сомонӣ, боз муомила дорад. таъмираш миёна ҳаст. рақамҳои соҳиби ҳавлӣ дар рӯи экран. аз номи канали Dom TJ барои маълумоти бештар занг зада пурсон шавед. рақамҳои соҳиби хона ҳардуяш WhatsApp дорад. дӯстони азиз, марҳамат. ҳавлӣ срочно фурӯхта мешавад. сари роҳи мошинда ҷойгир аст ва ҳуҷҷатҳояш 100% мебошад, бе проблема. марҳамат дӯстони азиз. аз номи каналмон занг занед, пурсон шавед. хонаи заминии фурӯшӣ дар шаҳри Ҳисор, дар қалъаи Ҳисор ҷойгир аст. посёлкашда ҷойгирай. 6 сотиқ мебошад дӯстони азиз. замин об дорад менависад соҳибаш, барқам ҳаст. аз раҳи калон примерно яъне тақрибан 4 километр дурай, раҳош асфальт, кӯчаи трансформатор. нархаш бошад 270 000 сомонӣ. рақамҳо барои тамос дар рӯи экран. аз номи канали Dom TJ чун ҳар вақта занг занед, пурсон шавед дӯстони азиз. 6 сотиқ замин аст дар қалъаи Ҳисор, посёлкаш, шаҳри Ҳисор. марҳамат дӯстони азиз. ва наворе ки шумо дар рӯи экран мебинед ба мо соҳиби хона равон карданд. мо каме узкорид карда дар навормон мондем. агар хоҳед ҳамин видеоро ба ягон хел узкарина тамошо кунед, ба рақамҳои соҳиби хона муроҷиат кунед. хонаи фурӯшӣ дар гардиши Фабрика, ноҳияи Рӯдакида ҷойгир аст. 2 хонага мебошад. дар дуюм ошёнаи бинои новостройка қарор дорад. соҳиби хона менависад ки об барқ ҳамаш ҳаст. ҳуҷҷатҳош созай, новостройка, ремонташ 100%. 52 метри квадратӣ мебошад. дар пешаш ҳама чӣ ҳаст: коллеҷ, мактаб, масҷид, мағоза ва ғайра. бо транспортам мушкилӣ нест. бо чизу чорааш фурӯхта мешавад. рақамҳои соҳиби хона дар рӯи экран. номерои расия WhatsApp доранд. харидори аниқ бошад, занг зананд, маслиҳат кунанд дӯстони азиз. бе чизу чорааш 380 000 сомонӣ, бо чизу чорааш 430 000 сомонӣ. харидори аниқ бошад, боз савдо мешавад. рақамҳои соҳиби хона чӣ хеле гуфтем дар рӯи экран. марҳамат дӯстони азиз. аз номи каналмон занг занед, муроҷиат кунед. хонаи фурӯшӣ дар ноҳияи Рӯдакӣ, номи пештараш Ленский район, дар доми нав ҷойгир аст. бинои
ки аз 7 ошуна иборат аст. хона дар 5 ошуна ҷойгир мебошад. 43 метри квадратӣ, ду хонага кардагӣ менависад соҳиби хона. мардум зиндагӣ доранд. нархи хона бошад 248 000 сомонӣ. шкатур монтаж дорад. дар маркази ноҳия ҷойгир аст, пеши сафина Ленинский район. рақамҳои соҳиби хона дар рӯи экран. рақамҳое ки охирашон 3505 мебошад. ватсап доранд. аз номи канали Дом-Тиҷей чун ҳар вақта занг занед, пурсон шавед дӯстони азиз. то хонага 43 квадрат, 5 мошина, маркази ноҳия Рӯдакӣ, коробка яъне бе таъмир аст, шкатур монтаж ҳамаш кардагӣ, 248 000 сомонӣ. марҳамат дӯстони азиз. ҳавлии фурӯшӣ дар ноҳияи Рӯдакӣ деҳаи Тубекда ҷойгир аст. ҳавлӣ иборат аз 4 сотиғ замин ва 6 дар хона мебошад. сохтмони нотамом дорад. дар ҳамин нархаш кришаша пӯшонда медиҳем, мегӯяд соҳиби хона. нархаш бошад 280 000 сомонӣ. рақамҳои соҳиби хона дар рӯи экран. аз номи канали Дом-Тиҷей чун ҳар вақта занг зада пурсон шавед. рақамҳои соҳиби хона ватсап дорад дӯстони азиз. ва чӣ хеле ки аз сурату видео маълум аст, дар ҳавлӣ ду бино қарор аст дӯстони азиз. яктаневу ду бино қарор аст, якташ падвал дорад дӯстони азиз. барои ҳамин марҳамат ва боз такрор мекунем, дар ҳамин пул соҳиби хона кришая пӯшонда ба харидор меспоранд. оиди фаҳмидани суроғаи аниқ, оиди фаҳмидани нархи охир, хулас барои ҳамаи маълумотҳои дақиқ ба рақамҳои соҳиби хона занг занед, маслиҳат кунед ва албатта ки аз номи канали Дом-Тиҷей муроҷиат кунед дӯстони азиз. тамошобинони гиромӣ, наворе ки дар рӯи экран мебинед ба мо соҳиби хона равон карданд. мо каме ускорид карда дар навормон мондем. агар хоҳед ҳамин видеоро ба ягон хел ускарина тамошо кунед, ба рақамҳои соҳиби хона муроҷиат кунед. хонаи фурӯшӣ дар ноҳияи Рӯдакӣ дар Ленинград ҷойгир аст. бинои сари роҳ мебошад, сари роҳи калон. ду хонага бо масоҳати 50 метри квадратӣ дар 6 мошинаи бинои новостройка. хона коробка аст, яъне бе таъмир ва нархаш бошад 260 000 сомонӣ. рақамҳои соҳиби хона дар рӯи экран. ватсап доранд. аз номи канали Дом-Тиҷей барои маълумоти бештар занг зада пурсон шавед дӯстони азиз. хона дар Ленинград ҷойгир аст. ноҳияи Рӯдакӣ. дар наздикиаш ҳам бозорчаи Ленинград, ҳам бозорчаи фабрика, коллеҷи тиббӣ, масҷид, мактаб ва дигар чизҳои дар корем. албатта ки бо транспортам мушкилӣ нест. ҳам ба тарафи Душанбе ва ҳам ба тарафи ноҳияи Рӯдакӣ транспорт зиёд мебошад, барои ҳамин душвор нест. марҳамат дӯстони азиз, аз номи канали Дом-Тиҷей занг занед, пурсон шавед. ҳавлии фурӯшӣ дар шаҳри Душанбе дар наздикии Хитои бозор ҷойгир аст дӯстони азиз. ҷои пештараи Хитои бозор. ҳавлӣ иборат аз 6 сотиғ замин ва 10 дар хона мебошад дӯстони азиз. бо таъмири зебо таъмин аст. дар ноҳияи Фирдавсӣ дохил мешавад. аз рӯи ҳуҷҷат кӯча Алачапов. нархаш бошад дӯстони азиз 2 миллиону 800 000 сомонӣ. боз савдо мешавад. рақамҳои соҳиби хона дар рӯи экран. аз номи канали Дом-Тиҷей занг зада пурсон шавед. дӯстони азиз, ин ҳавлии калон аст. ҳуҷраҳояшам, заминашам бениҳоят зиёд мебошад. ва ин ҳавлия мо навори алоҳидаша дар каналмон дорем. ман ссилкаша дар комментария видео мемонам. ҳатман дар омада тамошо кунед. дар он ҷо мо ҳамашро ба пуррагӣ фаҳмонда нишон додагем. аз суроғаи хона сар карда то даруни хонаҳоеву ҳар хела вариантҳои хариди ин хонаро ҳамашро фаҳмондагем дӯстони азиз. дар омада тамошо кунед дӯстони гиромӣ. ё ин ки ба соҳиби хона муроҷиат кунед ва ҳамашро аз даҳани соҳиби хона фаҳмед. марҳамат дӯстони азиз. занг занед, пурсон шавед. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Душанбе, дар маркази шаҳри Душанбе ҷойгир аст дӯстони азиз. пушти Гранд Отель, ноҳияи Исмоили Собонӣ мебошад. як хонага бо масоҳати 78 метри квадратӣ дар 6 мошинаи бинои новостройка. хона бо таъмир мебошад, бо таъмири бениҳоят зебо ва нархаш бошад 736 000 сомонӣ, 69 000 доллар. рақамҳои соҳиби хона дар рӯи экран. рақамҳои Россия ватсап доранд. аз номи канали Дом-Тиҷей занг занед, пурсон шавед дӯстони азиз. хона албатта ки дар маркази шаҳр ҷойгир аст.
дар минтақаи бениҳоят хуб, ҳама чизҳои даркорӣ дар наздикии хона қарор аст, зерсохти беҳтарин дорад ва барои хонаро харидан ва ба иҷора супориданам бениҳоят варианти хуб аст. Дӯстони азиз, метавонед харидорӣ кунед, ба иҷора супоред, мисол ба хориҷиҳо ва ҳар моҳ даромади бениҳоят калонро ба даст оред. Дӯстони азиз, ва ба ҳамин навбор мо ба анҷом мерасад. Раҳмати калон ки моро то охира тамошо кардед. Барои реклама ба рақамои 907 14 55 15 танҳо дар WhatsApp ё ин ки Telegram муроҷиат кунед. То боздид, барори кор, худо нигаҳбон.